салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. вақтҳои охир дар ютуби тоҷикӣ абдурозиқ гуфтани писарак машҳур шудааст ва қариб ҳама дар бораи ӯ гап мезананд. морам аз фурсат истифода бурда гуфти гапҳо хайп хапидем. савол: барои чӣ барон бо абдурозиқ чахчах кард? то охири видеоро тамошо мекунем ва ҳамаша мефаҳмем. абдурозиқ кист? абдурозиқ ҳамун нафаре ки наворҳош як вақт дар инстаграм ва ҳар хел каналҳои тоҷикӣ мебиромад, аммо ягон нафар аз кӣ будан ва аз куҷо буданаш аниқ чизе намегуфт. танҳо наворҳо мебиромаданд халос. аммо ду нафар аз гурӯҳи эҷодии Авлод Медиа, Шаҳриёр ва Юсуф бо роҳбарии Беҳрӯз ба тахаллуси барон ба шаҳри Панҷакен, деҳаи Ғиждарва сафар карданд. чӣ хеле ки худи абдурозиқ мегӯяд, деҳае ки абдурозиқ зиндагӣ мекунад аз шаҳри Панҷакен боз ҳам дуртар аст. баъди шиносоӣ бо абдурозиқ худи барон ба деҳа ба назди абдурозиқ рафт ва бо розигии волидайни абдурозиқ барон ӯро ба шаҳри Душанбе овард. баъди якчанд муддат наворе баромад ки дар он ҷо барон ва абдурозиқ мегӯянд ки бо ёрдами Тоҷикон Ҳолидей онҳо клиперо пешкаши мухлисон мекунанд. онҳо ваъда карданд ки баъди гирифтани 100 000 подписчик дар канали Авлод Медиа Мансур Нигматов клипро ба онҳо месупорад. аммо аз сабаби пурсидани шумораи зиёди мухлисон онҳо клипро дар 80 000 подписчик пешкаши мухлисон карданд ва гуфта мешавад ки як бори дига ва ё ютуби тоҷикиро такон доданд. айни ҳол клипи барон ва абдурозиқ тақрибан ба 1,5 миллион расидааст ва боварии комил дорем ки зиёд шудан мегирад. баъди клип биромадан овозаҳои зиёд биромад ки барон ҳама пулҳои коркардаи абдурозиқро мегирад. баъдан боз як навори ҷолибе карданд ки дар он ҷо барон бо абдурозиқ чахчах мекунад. барнома тақрибан 28 дақиқа давом кард ва дар охир барон аз абдурозиқ пурсид: ҳама медон чӣ гуфтестар? ҳама мегӯяд ки сумои абдурозиқа барон гирифт. чӣ гуфтанд? дурӯғ мегӯянд. иншоалло рӯзои наздик кам монда. дар ҳама ҷо абдурозиқ мешавад. фикр мекунем ки сабаби асосии кардани ин навор дар ҳамин буд ки барон ба мухлисон фаҳмонад ки ҳама пулҳое ки абдурозиқ кор мекунад ба оилаи ӯ равон карда мешавад. фикр мекунем ки агар барон мақсади дастгирии абдурозиқро намедошт ва ҳар гуна рекламаҳо гирифта ба худи ӯ намедод, боварӣ комил дорем ки онҳо дар якҷоягӣ боз ҳам метавонанд ба қуллаҳои баландтар бирасанд ва ба онҳо дар ҷодаи эҷод пешравӣ хоҳонем. хайр дӯстон, то барномаи оянда аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки лайк монда ба канали мо обуна шавед ва мавзӯи ояндаро дар бораи чӣ фаҳмидан мехоҳед дар комментария нависед. мо ҳатман ба шумо пешкаш мекунем. раҳмат ба ҳамаи шумо.